тараннумгари ормонҳои миллат чунин ном дошт конференсияи илмӣ ва адабӣ ки ба муносибати 110-солагии қаҳрамони тоҷикистон шоири маҳбуб Мирзо Турсунзода ки дар толори муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии техникӣ баргузор шуд. Дар конференсия намояндагони китобхонаҳои шаҳру деҳот ва донишҷӯён иштирок намуданд. Конференсияи илмӣ ва адабиро ҷойнишини директор Холмурод Сафарзода ифтитоҳ намуд. Olamiyom ӯро ҳамчун тоҷик, ҳамчун тоҷикистонӣ, ҳамчун фарзанди шӯравӣ мешиносанд. Эшон Мирзо Турсунзода мебошанд. ҳангоме ки соли 1977 дар фасли хазонрез устод Мирзо Турсунзода дар синни 66 солагӣ ин дунёи фониро падруд гуфта, яке аз публицистони барҷастаи халқи тоҷик устод Раҷабалӣ Қудратзода навишта буд: гирии нола бикун эй халқи дилу ҷони шоир, зеро пайдо нест ки кай боз чунин фарзандеро ба дунё хоҳӣ овард. вақте ки устод Мирзо Турсунзода дар фасли хазонрез ин дунёи фониро падруд гуфт, устоди дигари шеъри тоҷик устод Бозор Собир ҳар гаҳе дар орзуи шеър бардорам қалам, дар хаёлам рӯи Турсунзода гардон мешавад, ҳам қаламро ҳам маро хомӯш гирён мекунад, ашки ман ашки ятими шеър борон мешавад. гӯё бо Мирзо Турсунзода аз театри опера балет то балучоб падруд гуфта буд. вақте ки ҳанӯз устод Мирзо Турсунзода ҳамчун асосгузори сулҳ, ҳамчун раиси кумитаи якдилии Осиёи Африқа, ҳамчун раиси иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, котиби правленияи иттифоқи нависандагони СССР фаъолият доштанд, устод лоиқ чун Турсунзода бо боли замона накардам сайр ақсои ҷаҳонро гӯён, устодро ситоиш карда буданд ва ёдгори айниву ин кӯҳсорон зинда бод, шиъри Турсунзодаву ин обшорон зинда бод, ғунчаҳои пахта механдад зи хандохандашон, хандаҳои духтарон дар пахтазорон зинда бод. гӯё Турсунзодаро маҳу ситоиш карда буданд. хизмати Турсунзода аз чӣ иборат аст? Турсунзода ягона шахсе буд ва ягона тоҷике буд ки дар тамоми дунё ливои зафар, ливои ваҳдат, ливои сулҳ ва ливои оромиро мепарастид. ӯро сарвазири вақти Ҳиндустон Индира Ганди, ҳатто яке аз бузургтарин сиёсатмадорони асри 20 Уинстон Черчилл аз тарси Турсунзода ӯро иҷозат надода буд то ба хоки Англия вуруд гардад, чунки Турсунзода бо шеъри қиссаи Ҳиндустон дар Ҳиндустони бостонии имрӯза инқилоберо ба вуҷуд оварда буд. аз ҷониби донишҷӯён шарҳи ҳоли устод Мирзо Турсунзода баён карда шуд. баъдан донишҷӯён бо намоиш додани саҳначаи дили модар ва бо сароидани суруд конференсияро пурмуҳтаво гардониданд. сипас дар чорабинӣ донишҷӯён алоқаманд ба мавзӯи сулҳ, ватан, дӯстӣ, модар, зан бо истифода аз ашъори Мирзо Турсунзода порчаҳои шеърӣ қироат намуданд. Тотани дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст, мушкил осон кун касонро гум макун. зан агар оташ намешуд хом мемонде мо, норасида бодане дар ҷом мемонде мо. зан агар моро намебахшид умри ҷовидон, бетахаллус бенасаб беном мемонде мо. یارم برخش نشانه دارد، سیمای بهادرانه دارد. بینی اگر میان مردان، مردانگی از بها ندارد. بنویسم من سروی صبح را با خونی دل، با تپیدن‌های بی آرامی ریزافزونی دل، با یراقی تیز گردیده به دستی دوستان، جنگجویان را کند شرمنده روی جهان. ёдовар мешавем ки чорабинӣ бахшида ба 110-солагии устод Мирзо Турсунзодаро роҳбарияти муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии техникӣ дар ҳамкорӣ бо китобхонаҳои рақами 2 ва 5 шавқовар гузарониданд. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Исмоилҷон Холов.